барои духтарои худнамо, духтарҳое ки дар публика мебироянд, худшона ба намоиш мегузоранд, бо либосҳои танг нимбарахна беҳиҷоб дар пахши мустақим мебироянд, бо мардҳои бегона суҳбат мекунанд дар болои пастелаш дуроз кашидагӣ, пранку прикол гуфта ҳар гуна наворҳо сабт мекунанд. хуб гӯш андозед хоҳарои азиз, занҳои блогер, хуб гӯш кунед. ибни қаими ҷавзӣ раҳимаҳуллоҳ мефармояд, вақте ки инсон гуноҳ анҷом метиҳад, худованда нофармонӣ мекунад, худованд як неъмата аз ӯ мегирад, аз як неъмат маҳрумаш мекунад. хоҳарои азиз, шумо оё наметарсед ки худованд бузургтарин неъматҳош аз шумо бигирад? хуб андеша кунем. бузургтарин неъмат барои як зан шавҳар аст. неъмати шавҳар барои зан бузургтарин неъмат аст. ҳамин неъмати шавҳара худованд аз шумо мегирад. занҳои блогер, занҳое ки худтуна ба намоиш мегузоред ва дар публика мебироед, ира яқин бидоне ки шумо аз неъмати шавҳар маҳрум ҳастед,илло мошоаллоҳ, магар касое ки худованд бар онҳо хай раҳм кунаву тавфиқи ҳидояташ диҳад. вале аксаран нигаҳ мекунем, занҳое ки дар публика мебироянд, хоҳ ҳофиза мешаванд, сурудхон мешаванд, ҳунарманд мешаванд, хуб приколист мешаванд, хуб блогер мешаванд, оқибат аз шавҳараш маҳрум мешавад. ин яқинӣ аст. ира мо ба чашми сармон дида истем. ва ин духтарҳое ки бешавҳар ҳастанд, то охири ҳаётшона шояд ки бешавҳар бигардан амихел роҳи зино қати амршона бигзаронанд. шояд барои чӣ? барое ки ягон марди солим тайёр нест бо инҳо издивоҷ бикунад. ҳамун занҳои блогере ки биданд, шавҳарои доштагишона ай даст доданд. шавҳар доштанд, вале аз шавҳар онҳоро худованд маҳрум кард. пас шумо хоҳарои азиз хуб андеша кунед ки ба кадом роҳ рафта истоде шумо. нахоҳ ки ин қадар шумо худтуна беарзиш бикунед. фикр мекунед ки публика бурмадам, знаминӣ тишидам, ҳама мана шинохтанд, ягон обрӯ мегирӣ. валлоҳи қасам обрӯ намегирӣ. валлоҳи қасам пасттарин одам мешавӣ. ӯ ду мардои фосиқе ки дагири ҷамъ мешаванд, тира дар комментариҳо бале бале мекунанд, ӯ худошон ҳамихели инсонҳоро мекованд. ӯ худошон мераванд, зиндагӣ барпо мекунанд, оила барпо мекунанд, зани солиҳа мекованд, мегиранд, вале боз ҳамин шумо даст ба дасти мардони фосиқ мегардед. аз неъмати шавҳар шумо маҳрум мешавед. ира яқин бидонед шумо. аллоҳ ин неъмати шавҳар аз шумо мегирад ва аз ин неъмат шуморо маҳрум мекунад. хуб хоҳарои азиз андеша бикунед. аллоҳ ҳидояту бикунад парвардигор.